дар доираи амалисозии иқдомҳои созанда ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ташаббусу саҳмгузориҳои сокинону соҳибкорон мунфаршсозии роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта бо маром идома дорад. Масофаи умумии роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳия наздики 216 километрро ташкил медиҳад ки аз ин 13 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта 13,1 километр ҷумҳуриявӣ ва наздики 190 километр роҳҳои маҳаллӣ мебошанд. дар партави амалисозии ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқдому ташаббусҳои ободгароёнаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, сокинону соҳибкорони маҳаллӣ низ дар раванди чунин тадбирҳои бунёдкорӣ саҳми назаррас гузошта истодаанд. ҷиҳати ободу зебогардонии маҳаллизист ва таъмини шароити мусоиди кору зиндагӣ барои сокинон бо саҳмгузориҳои соҳибкорон дар деҳаи Тудабоёни ҷамоати деҳоти Чӯбек роҳи автомобилгарди маҳаллии байни деҳа бо дарозии беш аз 2 километр ва паҳноии 4 метр навсозӣ ва мунфарш карда шуд. корҳои сохтмонӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои пуриқтидори зарурии роҳсозӣ ва қувваи корӣ аз ҳисоби сокинон бо сифати баланд иҷро гардидааст. ҳамзамон иншооти даромадгоҳи деҳа бо навиштаҷоти ном ва дар шафати он таъсиси гӯшаи ифтихорӣ бо насби аксҳои қаҳрамонони Тоҷикистон дар шакли зебову замонавӣ сохта шуда, дар ин масири даромадгоҳи деҳа як истгоҳи муосир низ бунёд гардида мавриди истифода қарор дорад. ҳамзамон аз ду ҷониби роҳи маҳаллӣ шиору овизаҳои тарғиботӣ ватандӯстона насб гардидааст. инчунин тибқи нақшаи роҳандозишуда корҳои роҳсозӣ дар дигар қитъаҳо идома дошта, ояндаи наздик мунфаршнамоии роҳи автомобилгарди маҳаллии шаҳраки Москва Чӯбек Сарбанд ба масофаи 15 километр дар назар дошта шудааст. яке аз мушкилотҳое ки дар деҳа буд, роҳҳои фарсуда буданд, роҳҳои ҳамвор набуданд, роҳҳои мушкилгузар буданд. барои хонандагонам дар роҳ рафтан омадан мушкил буд, барои техника ҳам рафтан омадан мушкил буд. акнун ин мушкилӣ ҳам бартараф шуд. соҳибкорони деҳа саҳми худшонро гузоштанд ва асфалтпӯш карданд роҳро. ҳамаи корҳое ки шуда истодааст, иқдомҳои пешгирифтаи ҷаноби оли пешвои муаззами мо аст ки рӯз то рӯз деҳаи мо аз ҳисоби мисол ҳамин соҳибкорро обод шуда истодааст. ин ҳам далолат ба замони истиқлолият мекунад ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амнияти мардум таъмин карда шудааст ва мардум ҳам барои ободонӣ, барои рушд, тараққиёт, пешрафти деҳа, мисол ҳамин ноҳияамон саъю кӯшишу талош карда истодаем. ҳамзамон дар идомаи чунин иқдомҳои созанда бо дастгирӣ ва саҳмгузориҳои соҳибкорони маҳаллӣ дар деҳаи Тудабоёни ҷамоати деҳоти Чӯбек бо кандани чуқурии 84 метр аз зери замин оби нӯшокӣ бароварда шуда, имрӯз сокинони деҳа пурра бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин гардидаанд. айни ҳол деҳаи мазкур 208 хоҷагӣ ва дар маҷмӯъ 3700 нафар аҳолӣ дорад. бо амалисозии иқдоми мазкур мушкилоти норасоии оби нӯшокӣ барои сокинон бартараф гардид. дар деҳаи мо аз тарафи соҳибкорон аз рӯи иқдомҳои пешгирифтаи ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон, соҳибкорони деҳа ба чунин хулосае омаданд ки дар деҳа корҳое ки аввалин дараҷа ҳастанду барои мардум мушкилӣ меоранд, ҳамун корҳоро ба анҷом расонанд. об аз деҳаи ҳамсоя меомад. то ҳамин дам танқисӣ буд. обҳои нӯшокӣ вақти соат доштанд, доимӣ об набуд ва имрӯз бошад об акнун доимӣ мешавад. аз чуқури 84 метр оби нӯшокӣ бароварданд. дар заминаи амалисозии лоиҳаи таъминоти сокинон бо оби нӯшокӣ дар маркази деҳа бунёди обанбори захиравӣ низ нақшагузорӣ шуда рӯзҳои наздик сохта мешавад ки ин имкон фароҳам месозад то дар ҳама фасли сол ва ҳатто ҳангоми қатъ гардидани қувваи барқ ҳам ба таври шабонарӯзӣ барои сокинон оби тоза дастрас гардад. тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ амалисозии дигар иқдомҳои созанда низ дар назар дошта шуда, дар ин самт тадбирҳои зарурӣ идома доранд. олим Носирзода, Олими Мирзо, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, ахбор.